Срочно 2 рӯз пас 100% рӯзи бозиро мемонем. Старт бозӣ не, стоп бозӣ. Шоҳҷоиза дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC я BMW GC, ки мебинӣ, просто барои комментария подарка. Илтимос, сабр, ки билети ҳамат мерава. Ҳамагӣ 4000 билет мондагиай. Тоҷик бояд бипара, билет бояд бипара. Кадом нафаре ки ҳозир метроя билет мегирад, номи билетша просто Меҳровар ба пеш монд. Болои дута BMW X7 50 000 сомонӣ, болои панҷта FC 10 000 сомонӣ. Наврӯз шуду, лолаи хушранг баромад. Маим шоумен. Видеои худма мебинам, мегум, дасам деле магар задистам боши марибтари. Кадом нафаре ки ҳозир метроя 1200 сомон да билет мегирад, ҷош да як телефон подаркаш меша. Бо анам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад ва 55 сомон соҳиби BMW X7. Анам хеле меоӣ, дам мегирӣ. Поён моён да шашликча пашликча. Любой мошинумда балонша ҷавоб мегӯ. Ай риск кардан ҳеҷ вақт натарс. Ҳаёт худаш як рискай, брат. Эй, дуруғай, эй, хеле, эй, хеле. GMC-ра фурӯхта, я Рейндж Роверу, я Кемри 6 бо 200 000 сомони дига болошда гирифта. Там метонӣ ба 55 сомон зиндагӣ таанам хеле кунӣ. Гапи ҳар каса гӯш накида зиндагӣ. Э, мошинник, бозӣ ки ҷо шид? Э, бача, чӣ ба мардума фреб кардӣ? Э, мардак, ака, бозӣ кай? Э, мардак, чӣ ба дурӯғ гуфтӣ? Мо Кохсуруш омадем, неста ҳечка. Охе, бача, ман то ҳамин билет ман нафурӯшум, бозира намемонам, ин намезгаронам. Ай, ма бозӣ монданай, билетгирӣ ай шумо, ай хай шумо нахо барои ҳамхелӣ билет нагирӣ. Тоҷик бояд бипара, меган, легенда бояд бипара. Ана ки нигоҳ кунем, ки 2 рӯз пас 100% рӯзи бозиро иншаалло мезгаронем. Фақат бидро дастгирӣ, ки бозиро тамошо кун. Шоҳҷоиза дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC я BMW GC, ки мебинӣ, просто барои комментария подарка. Э, мардак, одамо орзу мекунанд, ки BMW GC-ра шоҳҷоиза монанд ё гивода монанд. Мо просто барои як комментария подарка мекунем. Любой ҷода ки ҳами легендара дидӣ, легенда дар канали легендай, фаҳмидӣ? Тоҷик бояд бипара, тоҷик бояд бипара. Тоҷик анай хеле мепара, инай хеле бозӣ мемонад. Шоҳҷоиза дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе. Мардум, 2 рӯз пас 100% бозиро мезгаронем. Барои анам қа газават ки ҳозир будро билет бигӣ. Гуфти, ҳамун нол грамм мега, ки маим шоумен, мега ку манам шоуменам. Охи, барои анам қа ҳаракат ки ай даст натӣ. Шоу мекунӣ, ана хеле шоу ки кор мекунӣ, хеле бозӣ бимон, ки бозии гарени бимон. Старт бозӣ не, стоп бозӣ, ки дута BMW X7. Мардум, ватсапа кафонден. Ҳазор раҳмат ҳаматонда барои дастгиритон. Як газавати дига мекунем, 2 рӯз пас финали бозиро мемонем. Ана ки худат бес хулосата бирор, ки бозии чӣ хелиай, бозии арзанда ё не, бозии зебанда ё не, бозии ки номер якай дар таърихи ютубай, ки инай хеле бозӣ мемонанд. Ҳашта БМВ ё хона дар центри Душанбе. Ана ки фикрта худат бикун, фикрта ти худат бикун. Бозие ки ман мемонам, ай камбағал то боя, любой кас билет гирифта метавонад. Барои анам там ҳаракат ки билет бигӣ. Имрӯз Худованд додаита шанс, тай даст натӣ. Любой одам дар як рӯз як бор мешавад. Мумкин пага шанси ту набошад. Барои ҳам шанси имрӯза та ҳеҷ вақт ай даст натӣ. Ҳаракат кун, ту ба 55 сомон соҳиби мошиное ки мешавад, ки инам хеле мегарданд. Ба як тир ду нишон. Кадом нафаре ки ҳозир метроя билет мегирад, номи билетша просто Меҳровар ба пеш монд. Болои дута BMW X7 50 000 сомонӣ, болои панҷта FC 10 000 сомонӣ. Бозу болот намо, е бозу болот намо, е дар БМВ ҳо ҷонумо, е дар БМВ ҳо ҷонумо. Ранг бина, ҳол пирс, меган. Охе, бача, ҳама нигоҳ, срочно 2 рӯз пас 100% рӯзи бозии дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC я BMW GC, просто барои комментария 100% аниқ мешавад. Э, бардак, бозие ки мемонӣ, бозии конкрет намон. Анира шоу меган, анира бозӣ меган. Просто ранг бина, ҳол пирс. Тоҷик бояд бипара, меган. Охе, бача, тоҷик ана хеле мепара. БМВ паридеста. Ҳам Срочно 2 рӯз пас 100% рӯзи бозира мемонем. Тоҷик паридестай, билетам паридестай аяқибаш. Э, мардак, ҳазор аҳмад ҳаматонда, ба худо данумтонҷон, илтимос, сабр, ки билети ҳамат мерава. Ҳамат медонем, ки то ҳозира билетото нарафтай. Як бор Телеграм бидурем, Ватсапа бинен. И хеле дастгирӣ ягон касда нестай. Зиндагиро хубиш амуае, ки як чи бояд дошта бошӣ: дар дури хона чалаи тилло, дар дури хона браслети тилло, дар дури хона дастмонаи тилло. Анаки нигоҳ кун, анаки без фикр ки 55 сомон имрӯз любой проблемаи тара ҳал карда метавонад. Ҳар як кас дар зиндагӣ риск мекунад. Барои он дар зиндагӣ риск, дар зиндагӣ риски ягон чӣ мешавем. Нигоҳ кунед, ҳамагӣ 4000 билет мондагиай. Кадом нафаре ки ҳозир метроя, билет мегира, номи билетша Меҳровар ба пеш мемона, БМВ разад дута болои дута БМВ 50 000 сомонӣ, болои панҷта БМВ FC 10 000 сомонӣ подарка. Э, баша, ту ба як комментария, ки Меҳровар ба пеш менависӣ, просто ту соҳиби БМВ GC мешӣ. Э, мардак, любой намуд легенда БМВ дар канали БМВ, дар канали Легенда. Ҳамин легендара дар ки ҷо мебинӣ? Дар канали Легенда мебинӣ. Барои анам қа газават ки нигоҳ ки ҳашта БМВ ё хона дар центри Душанбе, ятадтане ҳашта БМВ. Барои анам қа айдаст нате, ба як комментария ту соҳиби БМВ GC мешавӣ. Ба як комментария ту соҳиби медонӣ чӣ мешавӣ? Ту худат просто бин, ки 55 сомон тира соҳиби чӣ чизо мекуна имрӯз. Ана 55 сомоне, ки просто мегардӣ, ҳамун хубай, ё 55 сомоне, ки соҳиби хонат кунад, хубай, ё соҳиби анаи БМВ FC кунад, хубай, ё соҳиби X7 кунад, хубай? Разницара дидастӣ? Калата кор фармони совет просто ту дабад. Фората билет бигӣ, на фората нагӣ. Билет гирифтӣ, барои фоидаи худат мегирӣ. Комментария нависондӣ, барои фоидаи худат мекунӣ. Мекун ку, ҳами боварӣ надорӣ, нагӣ билет. Бо рӯзиш нашава, ки брат бари ҷуръат да биёй, ки ака, молодец, молодец, ту соҳиби мошин шудӣ, азо молодец, зинда бошӣ, зинда бошӣ, брат, соҳиби мошин шудӣ, муборака чава. Бо нагӯй ҳами гапора, кӯшиш ки ҷуръат биёда бари ту бига. Ин заҳоз як замонае ҳасте, ки ягон кас ба фоида, ягон кас дар зиндагӣ гап намезанад. Ё ҷурае, ки дар бар дар рӯз кор кардеса, қатит брат, ма қатиту мега, хиёл кардӣ дар бари тай доим. Не, брат, ӯ ҳам то ҳами сумдор шид, худаш соҳиби як чӣ шид ку, нигоҳ ку, зиндагиш дига меша, рафту омад дига меша. Барои анамқа кӯшиш ки ту худат соҳиби ягон чишаи. Ровно 2 рӯз пас 100% финали бозӣ: дута БМВ X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига БМВ FC, анами БМВ GC. Просто ба як комментария, ки ту Меҳровар ба пеш менависӣ, подаркат мешавад. Биё, брат, як бор ранг бина, ҳол пурс. Ман то баллони любой мошин ма ҷавоб мегӯм. Чизе ки ман дар зиндагӣ мемонам, любой мошинумда то баллонша ҷавоб мегӯм. Биё, ҳамин мошин маъқул нашид, ҳамин мошина гирифтӣ, устод қати биё, устод қати биё. Э, мардак, беусто наё. Тоҷик бояд бипара. Анам хеле мепара, анам хеле кайф мекунад. Зиндагиро дидасти? Э, мардак, ватан ободай. То кай даву ғарибӣ мегардӣ? Ман безори ғарибӣ шидагиём. Мезанӣ 55 сомон қати, анам хеле меоӣ, дам мегирӣ, анам хеле ҷода мегардӣ. Анаки нигоҳ ки тоҷик дар чӣ ҷой. Меган, мо ай кӯҳои баландем, ба мо пастӣ намезеба. Болои анами кӯҳои баланд биё, ба X7 биё, просто худу тоқа наё, бе мошин наё. Биё, брат, ба 55 сомон соҳиби БМВ X7. Э, бача, ин кор дар ақли ягон кас суғрӣ намегирад, ки ту ба 55 сомон соҳиби БМВ X7 бишай. Анаму 55 сомоне, ки ҳар рӯз ту такси пулӣ калакор фармон. Брат, срочно 2 рӯз пас финали бозии дута БМВ X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига БМВ FC я БМВ GC просто так подарка. Ровно 2 рӯз пас финали бозии дута БМВ X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига БМВ FC. Я BMW GC просто так подарка. Э бача, ба 55 сомон ту соҳиби BMW мешай. Ба миллион сомон не, ту ба 55 сомон камбағал намешай. Ё ту бой наметӣ, ё ту намесӯзӣ. Ана ки ту 55 сомон тура соҳиби BMW X7 мекунад. Ҳами вақт 55 сомон расход кардӣ, беҳуда гаштӣ, ҳичи нашидӣ. Як бор дар ҳаёт риск, ай риск кардан ҳеҷ вақт натарс. Ҳаёт худаш як рискай, брат. Ё иси намешай, ё усу намешай. Имрӯз риск кардӣ, нашид, пага обязательно риске ки пагаи дига бона инҷа меои, ба баъди риск кардана дам мегирӣ. Охи, то кай тамошо мекунӣ ҳамин видеои мара? Бире, охи, я билет бигири, чорит мена. Охи, ҳаму лайка биза, соҳиби BMW GC мешай. Ақаллан билет гирифта наметонӣ, ҳаму лайка бизани, чорит мекуна. Поён моён да шашликча пашликча нигоҳ кунем, братано. +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Янаму ватсапи ҳастай ки, янаму ватсапи ҳастай ки тира соҳиби хона дар центри Душанбе мекуна. Янам ватсапи ҳастай ки тира ба анам орзу ҳавасат мерасона. Янам ватсапи ҳастай ки проблемаҳои зиндагӣ тира ҳал мекуна. 1,5 миллион сомон ё 55 сомон, соҳиби 1,5 миллион сомон. Озод мебарӣ, мефурӯшиш дар любой ҷо, брат. Фикри фурӯхтан та накун. GMC-ра фурӯхта, я Рейндж Роверу, я Кемри шаш бо 200 000 сомони дига болошда гирифта. Ба 55 сомон акав додар соҳиби мошини Рейндж Роверу, Кемри шаш шидаю, бо 200 000 сомон дар хона захира. Ана ки дидӣ, зиндагишон чӣ хеле шидага. Та метавонӣ ба 55 сомон зиндагӣ таанам хеле кунӣ. То каям эсти фикр мекунӣ? Ӯ мардуми яке ки дурӯғай, ӯ дар зиндагишон дахшон ягон чида боварӣ надоранд, ки ягон кора бикунанд. Ва ёнам хеле ба гап э дурӯғай, эй хеле, э хеле рафтан мегиранд. Гапи ҳар каса гӯш накида. Зиндагӣ фақат ҳаракат ба пеш, ки ячи бишай. Бафорат бигӣ, нафорат умуман нагӣ. Ба билет гирифтани ту бозӣ ман буд меша, ба нагирифтани ту бозӣ ман буд меша. Боварӣ надорӣ, нагӣ. Ҳами кай ки я ҳамсинфот бурд кард, дидӣ, ҳамон вақт буфората лайк бимон, нафората намон. Ҳамагӣ 4000 билет мондагиай. Кадом нафаре ки ҳозир метроя, билет мегира, ноин билетча меҳровар ба пеш мемона. Болои дута BMW X7 50 000 сомонӣ, болои панҷта BMW FC 10 000 сомонӣ. Брат, шанс ай даст натеҳ. Ҳозир бидро. Кадом нафаре ки ҳозир метроя, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да як телефон подаркаш меша. Бо анам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Ана ки нигоҳ, ки ту ба 1200 сомон соҳиби ҳам BMW X7, ҳам соҳиби телефон. Шоҳҷоиза дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC. Тоҷик бояд бипара, меган. Э бача, X7 би дар ки ҷо омадагай? Дар реклама X7 хеле хеле реклама набуд. Ҳамин яхе вақт мардак барои видеои худма мебинем, мегум: на самом деле ма гап задиста бошам. Ҳамтари гарени бад зурая, брат. Тоҷик бояд бипара, билет бояд бипара. 2 рӯз пас 100 фоиза финали бозиро мемонем. Тия борбин, мошинора мо ки ҷо овардем. Анами дута кукла подарка насиби тай, анами дута кукла насиби хити тай. Э бача, мо куклаҳоро тайёр кардем, шумо дар ки ҷоен? 55 сомон тира соҳиби анами куклаҳо мекуна. Як бор дидӣ, мо айкӯҳои баландем, ба мо пастӣ намезеба, меган. Фаҳмиден? Ҳамин мошини легендара любой время дар канали Легенда мебинен, барое ки нигоҳ ки мара мошином легендай. Чӣ намуд БМВ легенда ҳастай, дар канали ма ҳастай. Ҳамин любители БМВ, биё пеши худам, брат. Кайф кардӣ, ай пушт тамошо мекунӣ, кайф мекунӣ, а мефоратанам хеле живойша кунӣ. Барои анам бидро билета бигӣ, 55 сомон тира соҳиби анам хеле чизо мекунад. Як бор ти ранг бина, ҳол пирс. Хонае ки дар дурунаш чалаи тилло, хонае ки дар дурунаш браслети тилло, хонае ки дар дурунаш дастмонаи тилло. Наврӯз шуду, лолаи хушранг баромад.